бародарони азиз, мухлисони меҳрубон, хуб гӯш кунед. Кроссовкиҳо бозам ҳастай, ҳамеша ҳастай, як умр ҳастай кроссовки барои оптум равон кардани любой точки Россия. Шахсе ки мехоҳад фирмаи Reebok, фирмаи Nike, баъз фирмаи инаи New Balance, инаи фирмаи New Balance, бо инаи фирмае ки ина даҷа пайдо шудесайку, анаи модело любой намудаш, любой цветаш, любой размераш, яъне размер неряд оптум любой вақт дорем, любой точки Россия равон мекунем ва шумо мегирем бизнесуна пеш мебарем. Шахсе ки мехоҳад ки бизнеси кроссовки куна, рақамои ма дар рӯи инҷода рақамои WhatsApp дар каталог менависем, ман шумо дар расмоша роӣ мекунам. Агар ки шумо да маъқул шава, заказ мекунед, роитон мекунем любой точки Россия ва шумо нархи розниса мефурӯшед. Яъне ма шумо да ба нархи оптум роӣ мекунем, шумо розниса мефурӯшед. Каталоги мо 7000 вибр ҳастай бародаро. 7000 вибр кроссовки дорум, роитон мекунем, ай нархҳои 500 рублей сар мешавад то 2800. Агар ба фикри ма мувофиқ бошед ё ки бизнеса пеш бурданӣ бошед, як та лайк бизанед ва дар канал обуна шавед. Ҳамон лайк беплай як та бичхенед ки навор паҳм шава бародаро. Хонободу сарбаланд бошед дӯстони азиз.